ами рӯзаи 6 рӯза аст ку баъд аз рамазон. амура ха мақсад рӯзи ида бихӯрему баъд аз ид 6 рӯз бигирем мешавад ё ки дар давоми ҳамин 1 моҳ ҳам бигирем мешавад? рӯзи ид рӯза доштан манъ аст, мамнӯъ аст. гуноҳкор мешавад рӯзи ид рӯза дора. рӯзи ид хӯритон. баъди рӯзи ид метавонад одам 6 рӯз паиҳам дорад. метавонад 6 рӯза кам дорад. яъне кадом фурсате ки рӯзе ки холигӣ дошт рӯза дошт, баъд рӯза хӯрд, рӯза дошт, рӯза хӯрд. ҳамин хел кар дар муддати ҳамин 29 рӯзи шаввол ё 30 рӯзи шаввол ҳаракат кунед, 29 рӯз ҳисоб кунтон. чунки агар моҳ 29 рӯз шавад шаввол, як рӯзатон надоштагӣ мемонед, 6 рӯз намешавад рӯзатон, 5 рӯз мешавад. бинобарин кӯшиш кунед моҳи шаввола 29 рӯз ҳисоб кунед, бо як рӯзаш ид, 28 рӯзи боқимондава баъди ид, яъне дар ҳамин муддати 28 рӯз 6 рӯз доред шуд. хоҳ аз миёнаш, хоҳ аз охираш, хоҳ аз мобайнаш, хоҳ пайдар ҳам, хоҳ ҷудо. 6 рӯзи шаввол касе рӯза дорад, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд касе моҳи рамазон рӯза дорад ва 6 рӯз аз шаввол рӯза дорад, ин 36 рӯз мешавад ва ҳар рӯзаш ба 10 рӯз баробар, яъне гӯё ки 1 сол рӯза дошта. савоби 1 сола рӯзае медиҳад Аллоҳ таоло. 360 рӯз мешавад. 30 рӯзи рамазон, 6 рӯзи шавволам, 6 рӯзи шаввола аҷраш баробари 1 рӯзи рамазон аст. бинобарин агар ба шарте ки рамазонам дошта бошад, 36 рӯз мешавад, зарби 10 360 мешавад.